Его милостью никчемной жизни землян поспособствую. Простите, земля сегодня закрыта. Собирайте вещички и проваливайте. салом дӯстон, имрӯз ман оиди хромакей ва тарзи монтаж намудани он ба шумо маълумот медиҳам. рафтем. дӯстон, видеоро то охир тамошо кунед, зеро чизеро ки дигарон гуфтанд мо такроран намегӯем. дар ин видео оиди дуруст монтаж кардан бо хромакей ва аз чӣ роҳҳо истифода бурдан ҳангоми надоштани зелёни фон, яъне фони сабз, ман ба шумо маълумот медиҳам. чуноне ки шумо медонед, дар филмҳо, дар студияҳо, дар телевизионҳо ва ҳангоми баромад намудани хабарнигорон ва кормандони телевизион аз ин ё он видеоэффектҳо самаранок истифода мебаранд. яке аз машҳуртарини онҳо ин хромакей мебошад. яъне чӣ хел? дар бисёри мавридҳо дар телевизион ҳангоми баромад намудани хабарнигорон лаҳзаҳои оддӣ ва фантастикии филмҳо, махсусан филмҳои фантастикӣ, дар фони сабз ё кабуд ба навор гирифта ва баъдан онро тоза мекунанд. дар ҷояш бошад, манзара ё ҳодисаи дилхоҳро метавонанд гузоранд. шояд инҷо саволе ба миён ояд, ки чаро маҳз дар фони сабз ва кабуд, оё дар дигар фонҳо гирифта намешавад? дар дигар фонҳо ҳам гирифта мешавад, аммо ранги сабз ва кабуд қулайтар аст нисбати дигар фонҳо. яъне ранги кабуд ва сабз дар ҷисм ва либоси одам во намехӯрад. дар ашёи моро иҳота карда бошад тамоман кам. аз ҳамин сабаб ҳам барномае ки бо он монтаж карда мешавад, ранги сабзро хубтар ва беҳтар дарк намуда тоза мекунад. чунин намуди монтаж фақат аввал бо воситаи компютерҳо имконпазир буду халос. аммо технологияи имрӯза имкон медиҳад, ки ин кор бо телефон, яъне бо смартфонҳо иҷро карда шавад. яке аз маъруфтарин барномаҳо барои монтаж намудани хромакей бо воситаи смартфон ин KineMaster мебошад. шояд дар бораи ин барнома бисёриҳо донанд, зеро дар YouTube оиди ин барнома наворҳои бениҳоят зиёд мавҷуд аст. мо тарзи дар зелёни фон ба навор гирифтанро фаҳмидем, аммо дар YouTube бисёр видеоҳои кӯтоҳе мавҷуд ҳастанд, ки мо онҳоро бо номи футаж мешиносем. аммо чунин эффектҳоро низ маълум аст, ки ба навор намегиранд, балки месозанд. бо воситаи барномаи KineMaster ин кор имкон дорад, аммо фақат барои объектҳое ки ҳаракат намекунанд. аммо бо ин роҳ ҳам метавон бисёр видеоҳои хуб монтаж кард. айни замон мо ба шумо нишон медиҳем, ки чӣ гуна. сараввал ба барнома ворид гашта, видеои ба мо лозимаро интихоб мекунем. баъдан слой, рукописни текстро интихоб намуда, ранги сабзро интихоб мекунем ва мавзеъҳои ба мо лозимаро ранг мекунем. видеои омодагашдаро метавонем сахранид намуда дар корҳои оянда истифода барем. ин тарз ҳам дар видео, ҳам дар сурат имконпазир аст. аммо ба фикрам ин роҳ ба баъзеҳо писанд намеояд, зеро каме душвор аст. маҳз барои ҳамин ҳам ман ба шумо фони сабз ва кабудро тавсия медиҳам. барои ин ба шумо шарт нест, ки фони сабз ё ин ки фони калон харидорӣ кунед. фонро метавонед дар шароити хонаам омода кунед. муҳим калон будани фон нест. муҳим он аст, ки дар ҷое ки нишаста суҳбат мекунед ё ин ки ҳаракат мекунед, фон аз пуштатон якчанд сантиметр берун бошад шуд. боқимондаро бошад аз усули якчанд сония пеш нишон додаам, яъне рангбор намудани қисми нолозима метавонед пур кунед. фонро метавонед бо рангбор намудани варақҳои оддӣ ё ин ки матоъ ба даст оред. ин буд навори имрӯза. бародарон, барои пешрафти канал фақат аз шумо обуна шудан ва ба видео лайк гузоштан талаб карда мешавад. ман боварӣ дорам, ки дар оянда наворҳои ҷолибро зиёд омода намуда пешкаши шумо хоҳам кард. аз видеои имрӯза чӣ гирифтед ва чӣ пешниҳод доред? оиди ин видео низ фикрҳоятонро дар комментария нависед. инчунин дар оянда оиди чӣ чизҳо дидан мехостед аз канали мо, инро ҳам дар комментария нависед. то наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.